давоми мақсад эфир мурд. Ҳамин мақсадро дар борааш чақчақ кардем, ки эфир часпид мурд. Низомов Низом, шукр, мешасав. Стенҷи худат хубит бародар, саломатият хуба? дар бораи мақсад чақчақ доштем, эфир мурд. мақсад дар оянда бисёр мақсад. Ҳамин дар эфир гуфта намешавад. барои мақсад бо як эфири дига мекунӣ, мешинӣ, мақсадоро нақл мекунӣ. ака одам бе мақсаду бе орзу намешавад. Любой одам як мақсад дорад дар зиндагӣ. як ният дорад, як одаме пеши худаш дар мақсад надошта боша, вай зиндагиш маъне надорад. одам бояд ҳама вақт мақсад монад дар пеш. Салом омадӣ ай ҳаҷ? Бале, омадам. мақсад, орзу, ният, план мондан хубе. мотиватсия мешавад, одам ҳаракаташ дига мешавад. бале, омадагим, алҳамдулилла. баша, раҳмат, саломат бошед. ҳамин связ часпидеста, короче, бародаро связ часпидеста. маем али чӣ хеле мешава. акай алиҷон чӣ хеле соз стенҷи хуби? раҳмат. ҳоҷӣ мана устои моҳир. Кия устои моҳир? раҳмат, субҳон пуро саломат бошӣ. раҳмат. Салом алей. Салом аз Афғонистон. Саломат бошӣ аз Афғонистон. Абдулбашир. Қуртоби Питер, чӣ шуд? Кор каристайку? ягон чӣ оварди мода ай ҳаҷ? Имина барои худат не бародар, барои тамоми бародаро оварагим оби замзаму хурмо овара будам. Сироҷ Собиров, ман хита нашинохтум бародарҷон. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ҳамин овозҳои ман соза ё ки часпидеста? ва алейкум ассалом. раҳмат. Низомов Низом несондай. ҳоҷӣ мана устои моҳир. Чӣ дада? устои моҳир Низомов Файёзиддинам. Низомов Файёзиддин. Братяга, ассалому алейкум. Ва алейкум ассалому алейкум. овозот тенҷа. гап нест, ништияк. раҳмат. палову мороженое, обмон, кору саққаб. Иншааллоҳ мешава ҳамаш. мекунем. ҳамаша оста-оста. саломат бошӣ. раҳмат. шери нари лайка бизан. гап нест, лайк. раҳмат. саломат бош. питер намеоӣ? питер мерам иншалло. питер оста-оста меша, ҳамаш меша. бал билет маҳи май чанд май 5 май. барои билет дар ватсап нависон бародар. ватсапи корхона навис. ҳамун рӯймол бӯйро модар бугӯ как минимум. бале.
низомов нашинохти номерои ватсап тарой кун. Низомов шинохтуму сози тенҷи хубӣ дам гирифте сиёҷон. Алҳамдулилла шукр. Салом ака чукади ҳич нештем чахчахкара ними корхонада. Корхонада ҷоя да Маяковский. Ним масҷиди намозхони Маяковский на масҷиди ҷумъахони шайку. Ҳамин Маяковскийра. Ининҷа масҷиди ҷумъахони ай поёнтараш да мо наздикем часпидагием да гӯем қариб. Байн да я алейка я стоянкаи мошинмониай бепула стоянкаи ҳами я раҳай гӯем мешавад я стоянка ҷои мошиноро мемонанд ҳамуҷаю. Усушда масҷидай я домай паридом да масҷидай паридом да таму паркай сиштамо. Ай ҳаҷ омади да теҷикеки. Алҳамдулилла омадам. Да корхонаи. Да корхона омадам. Инҷа хоҳам. Раҳмат, саломат бош. Поини филармония бошад. Не, филармония уст да. Филармония Профсоюз да. Ин Маяковский да. Ними калцавои сирка тов мехӯрӣ. Мехами рост тарафи дами мебиёӣ гардиши тарафи генерални прокуратура тов мехӯрад. Ӯ гардиш не. Бо камтарак поёнтарак мебиёӣ бо як калцавои дигай. Як калцавои дигай 32 калцавои 32 микрорайон мегӯянд. Калцавои 32 иси тарафи 33 мехоҳам. Усу тарафи чӣ мера? Тарафи чизи ширин охи фаровон, тарафи фаровон мера усуш. Исиш тарафи Маяковский ҳам хел мегарда Маяковский дуромаданӣ мешава ҳамун лави раҳ да. Теҷереке рафтӣ ба ҳоҷӣ шидан. Теҷеке рафтӣ ба ҳоҷӣ шидан айни ҳол. Теҷеке диёҷӣ. Бале Тоҷикистон сози ҳамсинф меша раҳмат. Кӣ бошад? Чӣ хеле сози ҳамсинф наистад? Меша раҳмат. Фаҳмидам баъди моҳи нав. Анам тарафи моира. Ҳоҷӣ чота маззат нестанд. Чақчақҳои пештараро сар кун. Низомов охи хов дорам. Чақчақҳои пешинаеку. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Раҳмат, салом. Ва алайкум ассалом. الحمدلله لا حول ولا قوة إلا بالله العلی العظیم. برادرها خیرخش میکنیم. من رو خورم اگر که خود دارم خیلی چخ چخ کردم با انشاءالله با گفتگو با یگان روز دیگه صحبت میکنیم. پگاه ممکن بکاشون پگاه افیر میکنیم با چخ چخ میکنیم.
кадометон ки дар ғарибиё қарор дорен, алло дар касбу коротон баракат я. кадомоитон ки мисол аз ватан дур, аз пеши зану фарзандо дур ҳастен, аллои нозанин соҳу саломат ба назди зану фарзандо рафтанатон насибу рӯзӣ гардона, ба ватан гаштанатонам насибу рӯзӣ гардона ва аллои нозанин беҳтарин хушиҳои зиндагиро насибтон кунад. Дар дилтон чӣ орзуи неке ки дорен, аллоҳ ба орзуҳои нектон расонатона. орзуҳои бадтона худованд амалӣ нагардона. меша алҳамдулилло нағзгарондум, алҳамдулилло хеле гардак кардам, чанд қати ҳамсинфон гаштам, чанд ҷои гардак рафтем, рафтем, шиштем, хурдем, хеле алҳамдулилло гаштем. хоб бо баъди вай як хони хештаворо рафтем. бо куҷо рафтам? ҳеҷ ҷо нарафтам дига ростӣ. ҳамин хони ҳамсинфон рафтам, хони хештаворо як-ду хештаворо рафтам дидам, тамом. шукр алҳамдулилло. ида дар ватан будам, ида дар тоҷикистон гузарондан зура ё оҷи даҳан наҷунбида сари пеш қолия нав як қуртоб хӯрдум ку бародар, ҳамин вақти як қуртоб як чойник чое дам кашидам. раҳмат. ва алайкум ассалом Алишер Қурбонов. ва алайкум ассалом. ака дар нонхӯрии худат ман мишта мекардам. мишта чӣ бошад? омади ай ҳаҷ. алҳамдулилло омодагиам. симиганҷо шумо фақат қуртобро дӯст медоред, ин афғоти миллии шумо штага. шакарок қуртоб мазани ҳамбас мекунам. аллоҳ қабул кунад ҳоҷӣ. раҳмат. омин. ҳоҷӣ хубӣ меша. раҳмат. теҷике дорӣ кафе? теҷике да мегӯям кафе дорӣ? дар теҷике кафе дорам. теҷике салом. ва алайкум ассалом. салому алайкум ҳоҷи Питер Баскарӣ. ҳозирашта ҳозирашта бас кардам. муборакаи худо хонаи худо рафта омаданд. раҳмат. саломат бошӣ. раҳмат. бародаро биё кушам эфира. хобам гирифтааст. тамом. басай. ки ман отключат мешавам. вале дар ҳамин эфир хобам мебарам. меғалтам. бо иншоалло дар ягон рӯз дига чақчақ мекунем. алло нигаҳбонтон. панотон ба худо.